ассалому алайкум ҳамватанони азиз. яке аз сабабҳои сарватманд шудан ин кори хайр кардан аст. хайр кардан яке аз амалҳои неки инсоният ҳаст. ҳамеша дар кори хайр бояд сабқат кард. бештари инсонҳо хоҳиши хайр кардан доранду аммо пул надоранд то хайр кунанд ба инсонҳои муҳтоҷ. аммо бояд огоҳ бошед ки ҳар амали неке ки мекунед хайр аст. масалан табассум барои бародарат, дарахте шинонидан, кӯмак кардан ба шахсе, зикру ёди худоро кардан, сухани хуб гуфтан ва ғайра. бештари инсонҳо хаёл мекунанд ки агар аз молашон чизе бидиҳанд кам мешавад, ҳолонки ин кор баръакс аст. яъне аниқтараш дар ҳадис собит шудааст ки аз Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят аст ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: ҳар рӯзе ки болои мардум субҳ мешавад, ду малоика нозил мегардад. яке аз онҳо мегӯяд: худоё, ба он касе ки молашро нафақа кардааст ивазашро бидеҳ. ва дигаре мегӯяд: он касе ки дар додани нафақа бахилӣ намудааст, молашро талаф намо. дидед бародарони азиз, агар садақа диҳед, иншааллоҳ дар молатон баракот мешавад ва агар надиҳед, молатон нобуд мешавад. оё шумо медонед ки аксари сарватмандон аз он сабаб сарватманд шуданд ки пуле ки ба даст меоранд, қисме аз онро хайр мекунанд ва ҳангоме ки сарватманд шуданд, ин амалро боз идома медиҳанд. якчанд сухани дигарро аз китоби устод Давлатов ҳамчун иқтибос мегӯям ва бо ҳамин мавзӯъро анҷом медиҳем. одамони камбағал тибқи категория вақте ки сарватманд шудам хайру эҳсон мекунам андеша мекунанд. аммо мардуми сарватманд тибқи категорияи барои сарватманд шудан хайру эҳсон кардан зарур аст фикр мекунанд. мо борҳо шунидаем ки нодорон мегӯянд: ман мехоҳам ки ба муҳтоҷон кӯмак кунам, аммо ҳоло пулам барои сарфи рӯзгори худам намерасад, худ дар муҳтоҷӣ рӯз мегузаронам. хуб, аммо таҷриба нишон медиҳад ки бисёр одамоне ки чунин андеша доранд ҳеҷ гоҳ сарватманд намешаванд. аммо одамони сарватманд ин сирро дарк карданд. онҳо медонанд ки агар шумо сарватманд шудан хоҳед, бояд худи ҳамин рӯз ба кори хайр шурӯъ кунед. даромади шумо чандон муҳим нест, чӣ доштанатон ҳам муҳим нест. ҳеҷ набошад, аз дастатон шояд ягон кори неке меояд. бештари мардумон осудаҳолона зиндагӣ мекунанд. онҳо ғизо ва либоси зиёд дошта соҳиби манзили боҳаловатанд. пештар гузаштагони мо дар кулбаҳо зиндагӣ мекарданд ва аслан шикояту гилее надоштанд. камию норасоӣ дар майнаи сари одамони нодор гузошта шудааст ва он дар сатҳи зершуъур барномарезӣ карда шудааст ва ба ин чиз коре бояд анҷом дод. агар шумо давлатманд шудан хоҳед, агар хоҳед ки барори комёбӣ ёри шумо гардад, мустақиман хайру эҳсонро аз ҳамин рӯз оғоз кунед, зеро ҳама чиз аз кори хайр шурӯъ мешавад. баъзеҳо мегӯянд: ҳозир пул ба худи ман намерасад, вақте ки ман бой мешавам ҳатман медиҳам. ин худфиребист. агар шумо ҳозир аз $100 12% дода натавонед, вақте ки шумо $1,000,000 доред, оё шумо медиҳед? не, барои он ки аллакай пули қадрнок аст. барои ҳамин ин фоизро диҳед. чӣ қадре ки шумо ҳозир пул надошта бошед, $10 ё $1.25 диҳед. ин аллакай ҳозир бояд қоида шавад. дар ин ҷо дарёд доред ки агар шумо баднафсӣ кунед ё надиҳед, ҳаёт аз шумо якчанд маротиба зиёд мегирад. ба воситаи беқурбшавии пул, ба воситаи беморӣ, ба воситаи парешонҳолӣ ва чӣ хеле набошад мегирад. то надиҳед, шумо низ намегиред. ҳар амали неке ки мекунед албатта ки беподош нест, лекин дар ҳар коре ки карданиед сабрро пеша кунед. албатта ки меваи сабр ширин аст. бештаре аз шахсоне ҳастанд ки мехоҳанд бидуни сабр ба қулаҳои баланд расанд, ҳолонки ин чиз ғайриимкон аст. ба шумо як мисоле мегӯям: агар шумо имрӯз дарахте шинонидед, он дарахт намешавад ки дарҳол ба шумо мева диҳад. вазифаи шумо шинондан буд, пас шинонед. акнун дигараш дар дасти парвардигор аст, месабзад ё хушк мешавад. лекин барои мева гирифтани шумо бояд сабр кунед, то аз дарахти шинондаатон мевае гиред. акнун дидед ки бесабр шумо мева гирифта наметавонистед. агар хоҳед мева гиред, пас бояд сабр кард. бародарони азиз, хоҳишмандам лайкро пахш кунед ва обуна шавед, то аз наворҳои нави мо бехабар намонед. пешравии мо пешравии шумост. худованд нигаҳбонатон.